салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. чемпиони бозиҳои олимпӣ аз навъи варзиши ҷудо, паҳлавони машҳури Муғулистон ва яке аз номдортарин ҷудочии ҷаҳонӣ дар арсаи варзиши мазкур, Найдангин Тушинбаяр ба муддати 16 сол аз озодӣ маҳрум карда шуд. Инро дирӯз пойгоҳи хабарии Сонин расонаӣ кард ва Тушинбаяр бо ҷурми одамкушӣ ҳукми зиндон гирифт. гуфта мешавад ки Тушинбаяр соли гузашта дар ҳолати сархушӣ яке аз наздиктарин дӯстони худро мавриди латтукӯб қарор дод ки баъди чанде ӯ нафар вафот кард ва корҳои судии варзишгари мазкур то имсол идома дошт. ниҳоятан мурофиаи судӣ баргузор шуд ва ҷудочиро муҳлати 16 сол паси панҷара равон карданд. ҳарфҳои охирини варзишгар дар мурофиаи судӣ чунин садо доданд: ман таассуф мехӯрам ки чунин ҳодиса рӯй дод ва ман аз рӯзи аввал ба гуноҳи худ иқрор будам. ман касеро куштам ки беҳтарин дӯсти ман буд ва пушти ҳамаи муваффақиятҳоям маҳз ӯ меистод. ман пеши ҳамаи наздикони ӯ, бародаронаш, волидайнаш бахшиш мепурсам ва ҳаминро гуфтаниам ки ман ҳеҷ гоҳ ӯро куштанӣ набудам. ин ҳодиса чӣ хел рух дод, ман худам нафаҳмида мондам. ман гунаҳгорам ва талаби онро дорам ки суд он гунае ки қонун мефармояд ҳукми маро бароварда намоянд. ман дар канори аҳли оилаи дӯсти вафот кардаам то охирин нафас боқӣ мемонам ва хизмати эшонро хоҳам кард, гуфтааст Найдангин Тушинбаяр. шояд ба аксарият сахт бирасад, вале воқеан мастӣ ба пастӣ мебарад. аз ин баъд нафаре ки аз минбари мухлисон ба дохили майдон медавад, абадан аз дохил шудан ба тамошои бозиҳои Премер-лигаи Англия маҳрум мегардад. мо хеле зиёд шоҳид шудаем ки дар вақти бозӣ чӣ хеле як нафар дохили майдон давида ё ба футболбози дӯстдоштааш наздик мешавад ё урён худро ҳамту ба намоиш мегузорад. хулос аз ин баъд касе ин корро кард, дигар барои дохили майдон рафтан ташвиш накашад. Премер-лигаи Англия дар машварати солонаи худ ин мавзӯъро баррасӣ карданд ва тариқи овоздиҳӣ қарори мазкурро ба ҳукми қонунӣ дароварданд. аз мавсими оянда бозиҳоро стюартҳо назорат мекунанд ва нафаре ки давида дохили майдон мешавад, то охири умр аз тамошои бозиҳои на танҳо бошгоҳи худ, балки аз кулли мусобиқаҳои дохили Англия маҳрум мегардад. раҳбари Премер-лигаи Англия Ричард Мастерс вобаста ба ин мавзӯъ чунин изҳорот дод: мухлисон бояд донанд ки давида ворид шудан дохили майдон дар рафти бозӣ ин ғайриқонунӣ аст. майдон танҳо барои бозӣ кардан пешбинӣ шудааст ва рафти бозиро касе бояд халал нарасонад. футболбозон, мураббиён, доварон ва нафарони дигари масъул дар бозӣ бояд худро бехатар эҳсос намоянд, гуфтааст Ричард Мастерс, раиси Премер-лигаи Англия. вақте ин хабар баромад, як нафар мухлиси футбол аз кишвари Русия навиштааст ки дар чемпионати Россия ғайри мухлисон боз аксарияти футболбозонро ҳам абадан аз футбол маҳрум кардан лозим аст. корҳо дар мавриди гузариши Фрэнки де Йонг аз Барселона ба Манчестер Юнайтед таи 70% ба қавле пухта аст ва танҳо расман тариқи ҳуҷҷат тасдиқ кардани трансфер мондааст тамом. ҳатто Барселона ин гузаришро барои бошгоҳи худ манфиатбахш медонад. де Йонг то ҳадде барои Барса нолозим шудааст ки онҳоро пешниҳоди дастаи Манчестер Юнайтед хурсанд гардонидааст. дастаи англисӣ барои футболбози ҳоландӣ чӣ гунае гуфтем 60 миллион баҳри гузариш ва 20 миллиони дигар ба сифати бонус пешниҳод намуд ва ба иттилои Марка Барселона ягон андешаи дигар барои рад кардани ин пешниҳод надорад ва ҳатто дар машварати директорон ин мавзӯъ баррасӣ шудааст ки онҳо ҳарчи зудтар ин корро роҳандозӣ карданиянд. бошгоҳи Барселона ғайри он футболбозоне ки даста азми фурӯхтанашонро надорад, беҳтарин пешниҳодро дар мавриди де Йонг қабул карданд ва ба ҳеҷ бозингари дигари даста чунин пешниҳоди хубе аз ҷониби ҳеҷ дастаи дунё то ҳол қабул накардаанд. худи футболбоз хоҳиши аз даста рафтанро надорад, вале бошгоҳи каталонӣ ва Эрик тен Хаг ки замоне бо ҳам дар дастаи Аякс кор кардаанд, тавонистанд ӯро дилгарм намоянд ки дар Манчестер ӯ ба дастовардҳои зиёде ноил мешавад, агар ба шарте Гарри Магуайр дар курсии эҳтиётӣ нишинад. ҷоизаи навбатии Муҳаммад Салоҳ дар арсаи футбол аз ҷониби Ассотсиатсияи футболи касбӣ ё худ Ассотсиатсияи футболбозони касбӣ, футболбози дастаи Ливерпул ва мунтахаби Миср Муҳаммад Салоҳ беҳтарин бозингари мавсим дар Премер-лигаи Англия эътироф карда шуд. Муҳаммад Салоҳ дар мавсими ҷорӣ дар 35 бозии чемпионати Англия иштирок карда ба задани 23 гол даст ёфтааст ки ба ӯ аз миёни футболбозони бошгоҳҳои англисӣ танҳо Сон Хён Мин футболбози дастаи Тоттенхем баробар шуда буд ки таносуби зарбаҳои
пеналти футболбози кореягиро ба мавқеи дуюм бурд. футболбози мисрии дастаи ливерпул ҷоизаи мазкурро маротибаи дуюм аст ки соҳиб мешавад ва барои аввалин бор ба ӯ даст ёфта буд ки дар мавсими 2017-2018 ба гирифтани ин ҷоиза сазовор гардида бошад. ҳамчунин дар баробари салоҳ ҷоизаи беҳтарин футболбози ҷавони премер-лигаи англияро футболбози 22-солаи дастаи манчестер сити Филип Фоден соҳиб гардидааст. Фоден дар 28 бозии ба майдон баромадааш ба задани 9 гол даст ёфтааст. беҳуда накобед, дигар дар ягон рӯйхат номи Роналду ва Месси нест. шумо розӣ ҳастед ки ММА шомили бозиҳои олимпӣ бошад? варзише ки ҳоло аз ҷониби чандин ниҳодҳо ва шахсони алоҳида ҳамчун варзиш пазируфта намешавад. инро як навъ зӯроварӣ нисбати инсон медонанд, вале инро ҳам бояд фаромӯш накард ки ММА дар қатори футбол ҳамчун варзиши машҳуртарин эътироф карда шудааст. бе муҳобо ҳоло яке аз варзишҳое ки дар арсаи ҷаҳонӣ миёни мардум маъруфияти бештар дорад, ин ММА дар симои бузургтарин ташкилоти размӣ UFC мебошад. президенти UFC Дана Уайт бар ин назар аст ки ММА бояд ҳамчун як намуди варзиши олимпӣ эътироф карда шавад. ММА бояд кайҳо боз як намуди олимпӣ мешуд. ман намехоҳам вақти худро барои ноил шудан ба ин кор сарф кунам. ростӣ ман аслан парво надорам, аммо ман бо он ақидае розӣ ҳастам ки агар онҳо мехоҳанд таваҷҷӯҳи мардумро ба бозиҳои олимпӣ ҷалб кунанд, онҳо бояд ММА-ро фаъол намоянд, гуфтааст Дана Уайт. дар ҳоли ҳозир дар бозиҳои тобистонаи олимпӣ карате, ҷудо, гӯштӣ ва бокс узви бозиҳои олимпӣ гардиданд ва пешниҳоди он ки ММА низ ба ин қатор ба қавле куш карда шавад, то ҳол ҷавоби мусбат нагирифтааст. агар ММА шомили бозиҳои олимпӣ гардад, пас гуфта метавонем ки бозиҳои олимпӣ ба шаҳомати хусаи худ шукӯҳи дигар зам мекунад. боварӣ дорам ки аз кёрлинг, фехтавания ва канкитозӣ дида ММА сермухлистару ҷаҳонитар аст. ливерпул бояд барои харидани ҳамлагари дастаи Бенфика Дарвин Нуньес 85 миллион фунт стерлинг баробар ба 100 миллион евро пардохт кунад. сармураббии мерсисайдҳо Юрген Клоп дар андешаи пайдо кардани ҷойгузини Садио Мане аст ва ба хулосае омадааст ки ин футболбози ҷавонро ба ҳайати тимаш шомил намояд. Мане хоҳиши ба дастаи Бавария гузариш карданро дорад ва то ҳол тарафайн дар мавриди интиқоли ин футболбози сенегалӣ ба хулосаи ниҳоӣ наомадаанд. Нуньес ки дар мавсими гузашта бо 26 гол дар чемпионати Португалия қаноат карда буд, ин мавсим шумораи голҳояшро дар як мавсим ба 34 адад расонид. ҳамчунин раҳбари бошгоҳи МЮ низ ба Нуньес мароғ зоҳир карданд ва мунтазири фурсати муносиб ҳастанд то ин футболбозро ба даст биёранд. хулос ман ба интихоби футболбози хуб аз ҷониби Юрген Клоп боварӣ дорам, вале агар Нуньес мисли Ҷек Грилиш фақат як ҳайкали тайёр бошад, хубтарашро аз Бенфика набарояд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.